are drumming, game is coming. We're waiting, celebrating, hold a standing, yo. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. мо имрӯз якчанд ахборотҳои нав дастрас намудем. айни ҳол ба шумо пешниҳод мегардонем бо диққат то охири навро тамошо кунед то шуморо низ аз ахборотҳои нав огоҳ бошед. ва дар аввали мавзӯъ мо чӣ хеле гуфта будем, қурби асъори имрӯзара қайд мекунем. барои рӯзи 15 июн Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ эълон намуд ки 1000 рубли русӣ ба сумми тоҷикӣ баробар мебоша ба 156 сомонӣ ва $100 боша баробар мебоша ба 1131 сомону 95 дирам ва 1000 евро боша баробар мебоша ба 1372 сомонӣ. бародарони азиз, як чизи дигар хотиррасонатон мекунем. силкае ки мо дар комментария закрепит кардагем, аз шумо фақат моро дастгирӣ кардан ҳамун силка бидроен, як регистратсия кунен ва шумо метавонед ба регистратсия кардан соҳиби 30 сомон бошен барои чемпионати Европа. дар оҷа бо баъзе аз бозиҳо рафтасе приз мондагиян, мошину дигар чизҳо. умуман ҳамун силка бидроен моро дастгирӣ кунен, миннатдор мешем. ҳазор раҳмати калон шахсиятҳое ки моро дуруст дарк мекунанд ва чизе пешниҳод мекунем қабул мекунанд. аввалин ахбороти мо оиди сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Хатлон, яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вахш роҳафтода набошед. то моҳи сентябр хонаҳои вайроншуда барқарор мешавад. ба вахш президент сафар кард ва бо мардум суҳбат кард, мардума дилбардорӣ кард то ки роҳафтода набошанд. хонаҳое ки дар офатҳои табиӣ вайрон хароб шуданд то моҳи сентябр президент гуфт ки барқарор карда мешавад. раиси ҷумҳури Тоҷикистон баъди боздид аз деҳаи Навободи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ба ноҳияи Вахш сафар кард. бинобар иттилооти дафтари матбуоти раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни корҳои сохтмонӣ ва барқарорсозии оқибатҳои офати табиӣ ба ноҳияи Вахш сафар кард. манбаъ таъкид доштааст ки боздиди президенти кишвар аз мавзеъҳои осебдидаи деҳаи ибтидои деҳоти 20-солагии истиқлоли Тоҷикистон оғоз шуд. Эмомалӣ Раҳмон аз рафтикорҳои бартарафсозии оқибатҳои офатҳои табиӣ ва ҷараёни корҳои сохтмонии хонаҳои истиқоматии оилаҳои зарардида шинос шуда бо сокинон суҳбати мулоқоти дафтари матбуоти раиси ҷумҳур хабар додааст. яъне ки дар ин мулоқот суҳбати озодаанҷом баргузор гардонидан бо сокинони деҳаҳое ки дар офатҳои табиӣ зарар диданд ва президент инчунин гуфтшон ки то моҳи сентябр хонаҳошон барқарор карда мешавад ва инам низ аз тарафи раиси ҷумҳур як дастгирӣ ва як ғамхорӣ баҳри ин миллат ва баҳри ин ватан мебошад. ва ҳамчунин вазорату идораҳо ва сохторҳои марбута ки дар барқарорсозии манзилҳои истиқоматии шаҳрвандони осебдида ва бартараф намудани офати табиӣ масъул шуданд, муваззаф гардиданд ки ҷараёни корҳои сохтмониро зери назорати қатъӣ қарор дода ҳар ҳафта ба роҳбари давлат аз натиҷаи он ҳисобот пешниҳод намоянд, қайд кардааст манбаъ. яъне ки вазорату идораҳо ва сохторҳои марбута ки дар сохтмони анҳамин биноҳои сокинон вобаст шудагиянд ба онҳо муваззаф гардонида шуд ки ҳар ҳафта ҳисоботи рафти кора ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод бигардонанд ва қайд кардан мумкин аст ки маҷмуан зарари умумии расонидани офати табиӣ 22 миллиону 711 ҳазор сомониро ташкил метиҳад. ахбороти навбатии мо оиди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба сокинони аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ чӣ ваъда дод? яъне ки аввалан ба Абдураҳмони Ҷомӣ сафар карда буд, дар ҳолати сафар ба Хатлон боздид кард аз хонаҳо, аз сокиноне ки дар офати табиӣ зарар диданд ва пас аз Абдураҳмони Ҷомӣ боз сафар кард ба Вахш ва дар Вахш ҳам низ аз ҳоли мардум бохабар шид. акнун ахбороте ки бо сокинони Абдураҳмони Ҷомӣ мулоқот гузаронид ба шумо пешниҳод мегардонем. пас аз шиносоӣ бо рафтани сохтмони манзилҳои истиқоматии раиси ҷумҳурии Тоҷикистон бо сокинон аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ мулоқот кард. бинобар иттилооти дафтари матбуоти раиси ҷумҳурии Тоҷикистон, Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбаташ бо сокинони аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ
таъкид доштааст ки аз рӯзҳои аввали сар задани офати табиӣ дар канори осебдидагон буд ва бо расонидани кӯмакҳои саривақтӣ имконият пайдо шуд ки сохтмони манзилҳои нав ҳарчи зудтар оғоз ёбанд ва инчунин қайд намуданд. хушбахтона то ба имрӯз аллакай қисми бештари корҳои сохтмонии хонаҳое ки ба сокинони зарардида пешбинӣ гардидааст сомон ёфтааст, гуфт президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, ки зарари расонидани офати табиӣ ба пуррагӣ барқарор гардида барои зисту зиндагонии сокинон тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шуд ва хонаҳои истиқоматӣ бо тамоми ашёи зарурии рӯзгор таъмин хоҳад шуд. бародарони азиз, ман мехоҳам як чиза дар инҷа қайд кунам. Ман намедонам баъзе нафар чӣ ҳиссиёт дар дарунат фаро мегирад, лекин ҳар ҳоле ки ман ҳами хеле новустиёро мебинам ё ки тамошо мекунам, бовар кунед дар дарунам як ҳисси ватандӯстӣ боз зиёдтар мешавад, чунки президенти худмон беҳтарин президент ва халқа ҳама вақт кӯшиш мекунад дастгирӣ кунад, ҳама вақт дар бари халқ бошад. ва инчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон зимни мулоқот таъкид дошт ки дар баробари сохтмони 20 манзили истиқоматӣ дар мавзеи навбунёд ҳамчунин дигар имконоту ба пуррагӣ бунёд хоҳад гашт, аз ҷумла хати барқу об, роҳи нақлиётгарду пиёдараҳ ва бунгоҳи тиббӣ бо назардошти талаботи муосир сохта ба истифода дода мешавад. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. ин буд якди ахбороте ки оиди сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Хатлон ва мулоқот кардан бо сокинони Вахш, бо сокинони Абдураҳмони Ҷомӣ ки як чанқа пеш дар офатҳои табиӣ зарарҳои бисёр диданд ва раиси ҷумҳур бо сокино ҳамсӯҳбат шуд. хушбахтона аз хона ба рӯзҳои наздик таъмин карда мешаванд ва боз бо назорат ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ана ҳамон мақсад рафти кора пешниҳод кардан мегиранд. шахсиятҳое ки вобаст шудагианд барои назорат кардани ана ҳамин корҳо. ва охирон ахбороте ки мо дастрас намудагем, оиди Федератсияи Россия ба муҳоҷирони Тоҷикистон то 30 июн шанси қонунӣ намудани ҳузурашонро дод. бисёре аз нафарҳо саволҳо пешниҳод кардагӣ ҳастанд дар ин маврид ки тақдири муҳоҷирон чӣ мешавад. ана ин рӯз 15 июн мебошад. аввал Федератсияи Россия то 15 июна муҳлат додагӣ буд ба ҳамаи мигрантҳо, тоқа тоҷик не, узбек, қирғиз, қазоқ, тоҷик, ба ҳамаи мигрантҳо шаҳрвандои хориҷӣ муҳлат дод ки будубоши худшона қонунӣ кунанд то 15 июна ва аз сабаби зиёд муроҷиат кардани мигрантҳо ба шуъбаҳои ФМС ба ҷои патент барои ҳамӣ муҳлатша дарозтар кардан, 15 рӯзи дигар илова кардан. яъне ки мигрантҳо то 30 июнам шанс доранд ки қонунӣ ҳуҷҷатҳои худшона ба қайд мегиранд. Федератсияи Россия барои муҳоҷирони Тоҷикистон имкони то 30 июн ҳузури худ дар қаламрави ин кишвар қонунӣ намуданро фароҳам овард. Русия муҳлати ихроҷи муҳоҷирони ғайриқонуниро аз Тоҷикистон тамдид кард. хабар медиҳад хадамоти матбуоти сараюсати масъалаҳои муҳоҷиратӣ Вазорати корҳои дохилии Федератсияи Россия. тибқи омори Вазорати корҳои дохилӣ дар ин кишвар беш аз 1 миллион муҳоҷири ғайриқонунӣ аз кишварҳои ҳамсоя қарор доранд. аз ҷумла 332 ҳазор муҳоҷир аз Узбекистон, 247 ҳазор аз Тоҷикистон, 152 ҳазор аз Украина, 120 ҳазор Озарбойҷон, 115 ҳазор аз Қирғизистон. аки цифраҳое ки ҳукумати Россия пешниҳод кардагие ки ҳамин шахсиятҳо ҳамин қадар ҳазор нафарҳо ғайриқонунӣ қарор доранд, намедонем то чӣ андоза асос доранд ва ҳақиқат доранд, лекин ба ҳар ҳол ҳар шахсияте ки дар дохили Россия қарор дорад, чандин маротиба аллакай мо ба шумо гуфтем, хоҳишам кардем ки будубоши худтона қонунӣ кунед, вагарна дар ҳолати пешниҳод накардани ҳуҷҷатҳо бо тариқи автоматӣ дар рӯйхати шахсиятҳое ки депорт мешаванд автоматӣ дохил мешаванд. бисёре аз нафарҳо савол метиҳанд ки агар мо нарем чӣ мешавад? агар дар ҳоле ки шумо нарем бародаро, гуфтаистам ки автоматически шуморо депортатсия мекунанд. шумо патент дошта бошед, регистратсия дошта бошед, қонунӣ бошед, ҳамин хеле ҳам бояд бирен ҳамун ҳуҷҷатотона пешниҳод кунед ки ҳамун ФМС ба қайд бигира ки мисол фалон шаҳрванди Тоҷикистон
қонунӣ гашту гузор кардест. қонунӣ буду боши худша ба мо шарҳ дод, нишон дод. дар ҳолате ки саркашӣ мекунанд, ҳуҷҷатотонро пешниҳод намекунед, дар ин ҳолат мутаассифона баъдан дар рӯйхати сиёҳ ворид мекунанд. Чи и ҳукумати Россия худаш ҳамихе тасдиқ кардагӣ, ҳамихе фармон бировардагӣ. ба ҳамин хотир 15 рӯзи дига шумо муҳлат дорен, фурсат дорен, дар ҳар куҷое ки қарор дорен мерен муроҷиат мекунен. И ба манфиати кори хитона, барои манфиати хитона ки бо вдалнеши метонен кору фаъолияти хитона идома бидиҳем. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунен ва агар ягон савол ки дошта бошен, ҳатман дар комментария саволтонро пешниҳод бигардонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.